ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, беҳад распродажҳои нағз ёфтем. Боз ҳама навор карда нишон метиҳам. То набинен 50 сомонӣ пойафзолора бинен чӣ хушрӯ. ҳамаи ҳамин 50 сомон шудагиай. нуқтаи фурӯшон бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, якм ряд мешавад 471 контейнер. марамад бинен духтаро иҷо ҳама намуд пойафзол ҳастай. мана чизе ки мебинен иҷа 50 сомон. интихобшон хеле ва хеле зиёдай. ира бинен ҳама касимко ҳастай, ҳам ҳар намуда найнош бу ҳам қасхшруан сабукак. мана ҳамаи ҳамино 50 сомон духтаро. иша бинен бо чихи фасунай. хулоса 50 сомони пойафзол. марҳамат духтарако, агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед, аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо. ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. касое ки харидорӣ кардан мехоҳа, марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. метавонед дархост кунед, шумо да миёран метиҳанд. саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад, пайдоиши ҳар намуд мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. хулас хитон як маротиба гирен аи компания борошона, баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. як чи дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. духтаракое ки кор кардан мехоҳен, дар иҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯза. дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегарди. шахсан ами хоҳарака ози ма мепартом, биненда чанд сум мегира маош. хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед, пушаймон намешавен. ина бинед ами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай. дар 2 ҳафта, дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. марҳамат нависбо зимистонаш мехдор. ай мехдоро чанд намудай. ина доставка надоранд духтаро, фақат метавонен омада аз пеш бинен. ям 50 сумай? тамошобино, ино ҳамаш ҳозир распродажа шудагиай 50 сомон. диден чихе хушрӯ. пеш қимат будан, ҳозир ҳамаи ҳамино 50 сомон. мана бозор аз рӯзи панҷшанбе кор мекунад духтаро. панҷшанбе рӯзи яъне 4 мешавад, 4 январ омада метавонен ки аз пеш бинен, нарх наво кунен ва баъдан харидорӣ намоед. иҷадан қаллорикои фасон доранд, ҳамашон ина бинен 50 сомонӣ. ина қисмам 50 сума. ина бинен ҳамаи ҳамино аз рӯзи 4 биёен духтаро, нархшон 50 сомон мешавад. диден чихе хушрӯан, моделҳои беҳад зиёд доранд. ина духтаро нархҳои нағз, хеле нархи ҷода нестай. марҳамат духтарако, омада бо айпеш хитон бинед, бо нағзтар мешавад. мана иша духтаро ира бинен чихе хушрӯ. инам 50 сомон. мана марҳамат хоҳишмандо, омада айпеш бинед. инаи 70 сомонам аз рӯзи 4 ҳамаш аллакай нархошон 50 сума мешавад. мана 50 сомона пойафзол. и тараф да бо бинен ҳар хела красовки ву ина бинен кети ву ҳарчи аст, нархаш 50 сомон. духтарако интихобшон хеле ва хеле зиёдай. ина бо нархи арзону дастрас метавонанд ки омада чӣ намуд пойафзоле ки хоҳен аз иҷа пайдо кунанд. марҳамат духтарако, интихобшон беҳад хушрӯ. чӣ тавре гуфтам, бо нархи дастрас. мана бинен ина инош бо мех доранд духтаро. сиёшам ҳастай, сафедшам ҳастай.
mana iyoша бинен хушрӯй аҷоибот инаи қисмам ҳамаш фасон mana намино ҳамаш 50 сӯми خیلی نرخ چی طوره که گفتم در اینجا نیسته برای هوای از فرصت استفاده برده بیاین اینا بیدین و گیوره همه یمینو 50 میان با نرخ ارزان امینو را خریداری کنین باقی سلامت باشین تماشابینا تا نوارهای آینده